дар вилояти соғ давоми соли 2024 ду нафарро бинобар ашадӣ даст кашидан аз маблағи алимент аз озодӣ маҳрум карданд. ҳамчунин нисбати 26 нафар парвандаи ҷиноятӣ боз карда шудааст. ин парвандаҳо ба хотири насупоридани алимент боз шудааст то масъулиятро дар назди фарзанд эҳсос намоянд. гуфта мешавад ки 4 нафар ҷарима гардида 66 нафар дар ҷустуҷӯ қарор доранд. нишондоди соли 2023 ва 24 семоҳаи 2023 ва 24 нишон медиҳад ки дар ҳама категорияе ки иҷроишӣ ҳуҷҷатҳое ки барои мо барои иҷроиши маҷбурӣ пешниҳод мешаванд таомили пасравӣ дорад. яъне аз ҷониби шаҳрвандо ӯҳдадорие ки қонун ваҳои водор кардааст иҷро карда шудааст, яъне нисбати ягон шаҳрванд аз ҷониби мақомоти судӣ бошад ё дигар мақомоту ҷазо дар намуди ҷарима татбиқ карда шудааст дар ҳолати саркашӣ намудану напардохтани маблағи ҷарима ба иҷрочиёни хадамоти иҷро дар шаҳри ноҳияи вилояти Соғд пешниҳод карда мешавад барои иҷрои маҷбурӣ. оятулло раҳматзода сардори раёсати хадамоти иҷро дар вилояти Соғд иттилоъ дод ки рақамҳои омурии алиментсупорандагон кам шудааст. инро вай ба баланд гардидани маърифати ҳуқуқи аҳолӣ рабт мекунад. вале ҳоло байни алиментсупорандагон занҳо низ мавҷуданд. бино ба маълумотҳои омурӣ ҳоло дар ин минтақа 13 нафар занҳо ба шавҳарашон барои таъминоти фарзанд алимент месупоранд. ин ҳолатҳо дар шаҳру ноҳияҳои Кони Бодом, Бобоҷон Ғафуров, Гулистон, Деваштич ба қайд гирифта шудааст. вобаста ба равиши маблағи алимент ҳисоби зан ба манфиати мард барои таъминоти фарзандаш ҳамаги дар ҳудуд вилоят 13 адад мавриди амал қарор дорад. чуноки шумо ба саволи дуюми шумо дар ҳудуди шаҳри Кони Бодом 4 адад варақа ҷоро шуд рӯёниши маблағи алимент ҳисоби зан ба манфиати мард барои таъминоти фарзандаш мавҷуд мебошад. дар дигар шаҳрносо Ғафуров ба Муҳассина, Гулистон, Истиқлол, Спитамин, Деваштич, шаҳри Панҷаке, ноҳияи Ҷаббор Расулов, шаҳри Бӯстон. боришавии ҳуҷҷати иҷро навобаста ба алимент дигар категория худди рӯёниши маблағи ҷарима аз ҳисоби шаҳрвандон дар асоси қарории маъмурӣ, яъне сохторе ки барои бехатари давлати автомобилӣ зидди сӯхтор дигар ҳамин сохторе ки ба ин монанд ба мо таомили нозироти андоз кам ворид шуда истодааст. яъне шаҳрвандон дар вақте ки нисбатшон ягон чораи маҷбурӣ таъин мекунанд худашон иҷро мекунанд. бинобар ҳамин ба иҷрои маҷбурӣ ворид ирсол карда нашудааст ки ин аз он шаҳодат медиҳад ки оқибати фарорасии кирдорашон дарк кардани маърифати ҳуқуқшон баланд рафта истодааст. ҳоло дар асоси қарори иҷрочиён 66 нафар шаҳрвандон бинобар дар ҷои истиқоматиашон набуданд ба мақомоти милитсия ирсол карда шудааст то дар ҷустуҷӯй қарор дода шаванд. ин рақами оморӣ танҳо давоми 3 моҳи аввали соли 2024 мебошад. нишондиҳанда дар қиёс ба ҳамин давраи соли гузашта кам аст, зеро 111 ҳолатро ташкил медод ва кам шудани нишондиҳандаро ба баланд гардидани маърифати ҳуқуқӣ алоқаманд мекунанд. маблағи алимент аз нишондада нест, аз ҳисоби даромади қарздор шитонда мешавад. дар ҳолате ки шаҳрванд фаъолияти корӣ мебарад, маош муайян мегирад, дар он вақт арзуи ҳисса суҷудо мекунад. яъне барои як фарзанд аз 4 1 ҳисса, барои 2 фарзанд аз 3 1 ҳисса. дар ҳамин шакл аз ҷои мусобиқи кори қарздор аз рӯи ҳамон ҳисса баъд алимент ситонда мешавад. дар дигар ҳолатҳо арзи даромади муайян набошад, судя дар асоси ваҷҳи пешнамудаи ситонанда қарор дар ҳалома дар асоси рӯёниши маблағ қабул мекунад. агар аз ҳисоби оморӣ гирем 250 сомонӣ дар ҳудуди вилоят барои як фарзанд ҳолатҳои 300 сомон 1000 сомон ҳаст. агар дар маҷмӯъ гирем 250 сомонӣ муайян карда шудааст. масъулини ниҳод иброз медоранд ки дар соли маърифати ҳуқуқӣ барои баланд бардоштани маърифати аҳолӣ бояд корҳои фаҳмондадиҳиро ҷонок кард то мардум
ва аҳолӣ аз ҳуқуқу ӯҳдадориҳояшон огоҳ бошанду аз он ба таври зарурӣ истифода намоянд. гузурши Мафнушкур ва Наимҷон Оюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.